Ассалому алейкум, подписчики Кутош Официал Шуманда университети видеоро тамошо кардастед. Ами канали мо нав бошед, обуна шиданро фаромӯш накунед, подписатсия, лайк кардидан фаромӯш накунед, зангулачаро шихед. Ин аст 6 сотих заминае, ин хона дар Шурбулоқае. Чин инҷода ҳавз дорад, бучкаи захирави об ҳамаш ҳастае. Хойдави. Ина хона об шевааш, ҳозир подвалш медуроем. Торика подвал. Ина подвалш. Подвале ҳамон хонае. Дар Шурбулоқ ина дута подвал дора. Ой. Ина бинед, подписатсия, лайк кардидан фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешрави мост. Дар Шурбулоқ дорем. Коридор шо? Коридор дарозиш 7. Барас ча се? Се? Исиш чи? И хона? И чи хели? Чанд ба чанда? 5 ба 3 5? 5 ба 5. 3 5? Башам рангам миёад? Ина иш падо. Хонаро сохтмонаш витомон алматро вай се хона уҷро меҳмонхона бараш 4 дарозияш 7 хуй кадан илоҷиш неста не нашкани тамом ҳама трезоша шиканондаро тако и просто барои склади ваё усто и барои чи ҳавза амбори дуюм чанд тоннаи ин 10 тон и 10 тонн вай 5 тонн гуфте ин дарозгоҳ ҳамаш арматур бофтагӣ арматур бофтагӣ иш семблокро шумо кардагӣ блокаи мо девораи мо пушти девор амин ремонтош будундай тамом фақат ремонт капитани ремонт чанд ҳазор сомон вам умиш 110,000 сомон будааст ҳамин хона ҳамаро гирду атрофаша шумо нишон додесем ҳами дар каналмо обуна шидед обязательно видеои навморо интизор шавед и ҷамоати ҷо чоргултепа шӯрчашма инеҷашам ва рахча барои подвал дуромадан хусушонашо нишон додем шуморо ини барои гули шунондан роиши гул иҷаш барои чи меваи боғай боғи майдаак меша боғча меша уҷа ҳоҷатхона ҷойш тайёр маналет рехтаги ҳамаш просто болошо мепушунам тамом просто болошо ҳам уҷаро мепушунам тамома уҷа ҳоҷатхона я буфурем чи меша бисмиллоҳ бисмиллоҳ ина барои ҳоҷатхона гуфтаги ҷо чи ҳамаша ремонт кардам дар кора болошо мепушам ҳамаш вай хойдавяй касе мекида маъқулай занг занедам номероша дар поён менависем мемонам шуна агар ягон кас хона алиш бошад на поёна боша алиш мекунем мега соҳиби хона агар если чо агар ҳамун ягон кас дар маъқул шавад ҷойша иваз кардан поёнда вай дароза мекунӣ
баъд гараж мешавад. ҳа уҷа ҷои нуҷа гаража. гаража. Барои ҳамон майда кардагӣ, не? Бале. Ҷои гараж ман онҷо Раҳча. ҳавлӣ медарад. Аҳа. Ин ҳавлӣ. Понял. Гирдиш семблок кардагӣ? Ҳойдавӣ. Ҳамя Фақат боғча хӯястам. тарафи боғча. Ҳавлӣ буд. ҳалӣ буда. Касоне ки маъқул шавам вайкнем. Умира ҳама пашкара мемонем апамона. Касе дар маъқулай. Срочно хонаро фурӯхтан дар кор. Агар хона фурӯхта шуд, дар гуфтан нависта мемонем. Ҳатман нависта мемонем. Хонаро фурӯхта шуд гуфта. Дар канали он мебинем. Хона фурӯхта шуд гуфта мемонем. Чӣ мега? 80% хона буд чӣ дага? Ин ҳамин хонаё. Фақат капитани ремонт. Ремонтиш мондага. Муаллими